ҷамоати деҳоти Ворух яке аз минтақаҳои сайёҳии кишвар ба ҳисоб рафта табиати нотакрор дорад. кӯҳҳои сарбафалаккашида, боғҳои мевазор, дарёчаву ҷӯйчаҳои пурҷӯшу хуруш, обҳои мусаффои чашмасорон, овози паррандаҳои хушсадо табиати Ворухро боз ҳам гуворо мегардонад. маҳз ҳамин гуногунрангии табиати Ворух диққати ҳар бинандаро ҷалб менамояд, махсусан макони истироҳативу фароғатии Бедикаҷ дар сартосари ҷумҳурӣ маъмулу машҳур аст. кас аз садои форами оби ҷӯйбор роҳат кардаву аз накати бӯи гулу сабза роҳат мекунад. ва бояд бигуфт ки ин минтақа Бедикаҷ унвон гирифта меҳмонон ташриф меварданд, сайёҳон ташриф меварданд ва истироҳаткунандагон дар ин мавзеъ истироҳату фароғат мекарданд. чун шумо худатон мушоҳида мекунед бо обҳои софу мусаффояш ва бо кӯҳҳои осмонбӯсаш дили ҳазорон нафарро анамин минтақа метавонад ки тасхир бикунад. пайкараҳои зебои қаторкӯаш диққати синамогаронро ба худ кашида буд. аз ин ҷост ки аксари филмҳои бардошташуда манзара ва кӯҳҳои сарбафалаккашидаи Исфараро доранд. ҳар як шахбандии кӯҳ бахусус дар деҳаи Ворух бинандаро моту мабҳут месозад. ҳамин аст ки яке аз филмҳои машҳур ва сербинандае ки то ба имрӯз ҳаводорони худро дораду онро тамошо мекунанд, филми Ҳасани Аробакаш мебошаду он дар ин минтақаи зебоманзари Бедикаҷ ба навор гирифта шудааст ки сокинони Ворух аз ба навор гирифтани ин филм хуб огаҳӣ доранд. сайёҳони бисёре меомаданд, манзараҳои зебо дорад, ҳамонҷо дам мегирифтанд ва то ҳатто кинои Ҳасани Аробакаш ки хеле мо онҷо ҷавонтар будем, ҳамон давраҳо ҳамонҷо филмбардорӣ шудагӣ ҳамонҷо дар ёдам ҳамонҳо номош нест. неки ҳамон намудош то ҳатто ҳамин як монда сардори бригада буданд, ҳамсоягӣ монда зиндагӣ мекарданд. дар хотирам аст ки ҳамон касба асп додану ҳамон аспдавонинда ҳамон одам иштирок карда буданд. ҳамзамон дар роҳ аз шаҳри Исфара ба ҷамоати Ворух чанд қалъаро вомехӯред ки он ба худ таърих дошта ба ҳусни ин мавзеи сайёҳӣ боз як зебогии дигарро зам мекунад. ҳадаф аз бунёди ин қалъаҳо дар чӣ буд? ҳамсоҳбати мо сокини ҳамин ҷамоат ибрози назар карда гуфт қалъаҳо аз нав таъмир гашта истоданд ки ин ҳам бошад дар доираи эълон гаштани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мебошад. қалъае ки имрӯз мо дида истодем қалъача ном дорад ва номи ҳамин маҳалла ҳам аз ҳамин гирифта шудааст. ин қалъача таърихи зиёда аз 1200 сола дорад. дар болооби дарёи Карабшон як обанбори сунъӣ пайдо шуд дар натиҷаи кӯчидани кӯҳ. аз ҳаминҷа як атрофи 10 километр болотар барои пайи ҳамон ҷои фурурафтии кӯҳ ҳаст ва таҳшониҳои дарё дар болои кӯҳҳо ҳаст. ақидаҳо пайдо шудагӣ ки дар болои ҳамин кӯҳпора ҳам қалъа сохта, қалъача мегӯем, ҳамона сохта ҳаминҷо дидбон мондагӣ, ҳамин дидбонгоҳо то Исфарая сохта шудагӣ ҳамон даврба ки мардума аз ҳамин фалокатҳо, аз ҳамин балоҳо воситаи дуд кати огоҳ созанд. инчунин дар доираи корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Ворух аз ҷониби сокинони ин деҳа иқдому ташаббусҳои наҷиб рӯи кор омада ҷамоати мазкур рӯз аз рӯз обод мегардад. аз ҷумла бо ташаббуси соҳибкорони ватандӯст кӯчаи марказии ҷамоат пурра таъмир гардида назди бинои ҷамоат парчами давлатӣ гузошта шудааст ки баландии он 28 метрро ташкил медиҳад. дар баробари таъмири роҳҳову бунёди иншоотҳои гуногун дар доираи корҳои созандагӣ бунёди як қатор иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шудаву он то ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад, гуфт раиси ҷамоати деҳоти Ворух. ғайр аз ин дар тамоми маҳалҳо сохтмони сартарошхона, хайрбунгоҳи тиббӣ ба нақша гирифта шудааст ва дар асоси нақша чорбиниҳое ки имрӯз дар ҷамоати деҳоти Ворух ҳамин чиз ба нақша гирифта шудааст, бояд то ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 22 иншоот ба истифода дода шавад. ва чӣ хеле ки дар асоси моҳи декабри соли 2018 дар паёми пешвои муаззими миллат солҳои 2019-2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуд, ин ба мо як имконияти дигар даст дод ки он камбудию норасоиҳое ки имрӯз дар ҷамоат ҳаст ё дар деҳа ҳаст барои бартараф кардан кӯшишу ғайрати зиёд намоем.
буғдорӣ барои мардуми ворӯх ҳунари меросист, вале бояд зикр кард, ки ташкили боғҳои нав дар замони истиқлолият дар ин минтақа равнақи тоза гирифтанд. Аз ин рӯ ҳамасола тавассути соҳибкорони маҳаллӣ аз ворӯх 250-300 тонна зардолии хушк, 300-500 тонна ноку себ ба хориҷи мамлакат содир карда мешавад. гузориши Фаррухи Убайдулло ва Солеҳ Раҷабов аз шаҳри Исфара барои барномаи Иттилоъ.